замоне ки ин силсилафилм рӯи экран падид омад, дар кӯтоҳтарин муддат ва ҳатто аз қисми аввал дили миллионҳо нафарро аз гӯшаю канори олам ба даст овард. баъд аз пахши он тариқи телевизиони Сафина дар Тоҷикистон низ ҳаводорони хеле зиёдро пайдо намуд, то ҳадде ки дар бозорҳои кишвар пояфзол якчанд навбор халтаҳои селофани гуногун ва либосвориҳои ҳархела бо номи қаҳрамони марказии он пайдо шуданд. Инчунин як навъи тамғаи автомобил дар хатсайрҳои кишвар ба фаъолият пардохт. фикр мекунем ҳамин қадар нишона кофист то филми имрӯзаро муайян карда бошед. бале, марвориди дарбор ё худ ба ибораи машҳури дигар Тангем. ҳамин аст мавзӯи имрӯзаи барномаи асрори филмофарӣ. бо мо бимонед, зеро баъд аз 12 соли баромади филм чандин сирри онро бароятон ошкор менамоем. дари орзу дар дил буда, тақдири аъзои як оилаи хубу хушбахт ки ба коми ҷаҳлу ноадолатӣ фурӯ мераванд, аммо то даме ки реша дар об аст, умеди самаре ҳаст. ӯ бо истеъдоду ҳадияи осмонӣ ба олам ва мардуми хеш рӯшноӣ овард. марвориде ки дар баҳри бекарони зиндагӣ рамз дошту пур аз эҳсосу садоқат. шояд ҳамин хислату кӯйваро марвориди дарбор намуд. Тангеми бузург, ин аст унвони ҳастии ӯ. имрӯз хурду бузург ва умуман нафаре нест ки филми мазкурро надониставу тамошо накарда бошад. бахусус бо номи қаҳрамони марказияш Тангем мешиносандашу номашро ба некӣ ёд меоранд. филми хуб аст, диданӣ ва шавқовар. ин тавсифҳои нопурраи мухлисонаш мебошад. силсила филми кӯриёие ки дар 54 қисм саргузашти Тангем номиятимеро то ба охир пайгирӣ намудааст. жанри филм таърихи саргузаштӣ ва драмавӣ буда, коргардони онро Ли Бюнхун ба ӯҳда дорад. нақши марказиро дар он Ли Ён Е, Чи Ҷин Хи, Рина Хон, Пак Ин Хе, Холдим, Хон Нин На, Имхо, Ян Мигюн, Киён Мири ва дигарон иҷро намуданд. муаллифи лоиҳа Ким Ён Хиён ва продюсер Чо Ҷун Хиён мебошанд. марвориди дарбор баъд аз ба рӯи экран баромадан дар Осиёи марказӣ маҳбубияти рекордиро соҳиб гашта, онро синамогарони Австралия, Шветсия, Арабистони Саудӣ, Перу, Канада, Ҳиндустон ва даҳо кишвари дигар бо забони миллияшон тарҷума ва дубляж намуданд. намоиши филм дар Кӯриёи Ҷанубӣ аз 12 марти соли 2003 то 23 марти 2004 тавассути шабакаи телевизионии MBC ки фармоишгари лоиҳа мебошад баргузор гардидааст. ҳамин тавр бо гузашти 3 сол силсила филми мазкур тавассути шабакаи телевизионии Шарқи Дури Москва пешниҳоди бинандаҳо гардонда шудааст. манбаъ шумораи умумии бинандаҳои ин силсила филмро 3 миллиард арзёбӣ намудааст. шояд кам нафарон медонанд ки офаридаи мазкур дар асоси воқеаи ҳаётӣ рӯйнавор оварда шудааст. воқеаҳои филм пас аз гузашти 13 соли ҳукмронии Сонҷон соли 1482 дар Кӯриёи Ҷанубӣ оғоз меёбад. соли 1494 ҳокимияти Кӯриё ба дасти Ён Сангун мерасад. ин воқеа яъне сарнавишти оилаи Чангим ки бо тарҷума онро Тангем мегӯем ба фоҷиа анҷом меёбад. чун қисса ба дасти филмноманависон афтид, онро бо истифода аз талаботҳои кино обу ранг доданд. филм ба пуррагӣ фарҳанг ва санъати мардуми Кӯриёро шурӯъ аз сару либос то хӯроку расму оин дар бар гирифта, барои иҷрои нақш дар он беҳтарину муваффақтарин ҳунармандон ҷалб шуданд. эҳтимол шумо ҳангоми тамошои филм пай набурда бошед ки нақши марказиро ҳунарпешаи 32 сола иҷро намудааст. бале, Ли Ён Е 32 сол дошт ки кастинги интихоби ҳунармандони филмро бо муваффақият гузашта имкони нақшофариро пайдо намуд. ҳарчанд садҳо ҳунарпеша 24 соат ин образро орзу мекарданд. имрӯз бошад синни Ли Ён Е ба 42 расидааст, аммо ба ӯ нигоҳ карда касе пай намебарад ки
бонӯ панҷумин 10 солаи умрашро сипарӣ менамояд. дар ҷараёни сабт ӯ исбот кард ки воқеан дар интихобаш иштибоҳ накарданд ва ӯ ҳама истеъдодашро сарф хоҳад кард то тангем дар иҷрояш беҳтарину муваффақтарин барояд. ҳатто ҳунарпеша бе истифодаи воситаҳои ашковар дар саҳнаҳои зарурӣ оби дида мерехт. бале, дуруст аст, шояд аз он сабаб бошад ки ман ин персонажро зиёд дӯст доштам ва ҳатто шабу рӯз дар хона филмномаро мехондам. зиёд худомӯзӣ мекардам. бо тангем дар ин лоиҳа кор кардан роҳат дошт. зиёд меомӯхт ва ин бештар ба шавқ меовард. буданд ҳолатҳое ки барои хубтар баромадани нақш аз худ чизе илова мекард. баробари ҳунарпешаи боистеъдод будан, Ли дорои маҳорати хуби сарояндагӣ низ мебошад. барои исботи ин гуфта чанд лаҳзаи ин сурудро дар иҷрояш пешниҳод менамоем. Wherever you're going, I go in your way. Чи Ҷинхи иҷрокунандаи нақши Минҷанхоҳ яъне дӯстдор ва баъдан ҳамсари тангем низ 32 сол дошт ки ба ин лоиҳа ҷалб гардид. филми ҳунарии марвориди дар бор барои ҳунарпеша на танҳо муваффақият овард, балки дари хушбахтиро низ ба сӯяш боз кард. яъне ҳамон соли сабти филм ӯ оила бунёд кард. мо имрӯз 13 сол аст ки якҷоем ва ҳамеша якдигарро дастгирӣ менамоем. барои ҳар кас тақдир имтиёзҳои гуногунро пешниҳод мекунад, аммо асоси муваффақият ин аст ки мо онро дуруст дарк карда амал намоем. агар имрӯз маро мешиносанд, ин бо шарофати силсила филми мазкур аст. раванди сабт аз соли 2002 дар боғи Тангем, яъне маконе ки филм сабт шуда баъдан ҳамин номро ба худ касб кард, ҷараён гирифт. ҳарчанд дар ин ҷо филмҳои зиёде сабт шуданд, аммо бо шарофати ин офарида як гӯшаи сайёҳии Кӯриёи Ҷанубӣ номи қаҳрамони онро гирифт. боғи Тангем дар масофаи 2000 метри мураббаъ бунёд ёфта, он дар шаҳраки Янсизии Кӯриё ҷойгир аст. имрӯз ба ин ҷо сайёҳони зиёде омада аз маконҳои сабт дидан мекунанд. барои боз ҳам диққати меҳмононро ба ин гӯшаи сайёҳӣ ҷалб намудан, дар ҷойҳои сабт расмҳои ҳунармандон ва сару либоси дар филм пӯшидаашонро ба намоиш гузоштанд. ин ҳанӯз анҷоми кор нест, чун асоси филм пухту паз аст. барои ҳамин масъулини боғ хӯрок ва косаҳои сунъӣ сохта манзараи диданиеро аз филм ба бинандаҳо намоиш медиҳанд. одатан вақте шумо аз як ҷо ба ҷои дигар кӯч мебандед, рӯҳан нороҳат мешавед, зеро ба ин макон одат кардед ва ҷои дигарро барои худ муносиб намедонед. ҳамин гуна ҳолатҳо мешавад ки гоҳо ёди гузашта мекунед ва аз маконҳое ки будед ёд меоред ва дилатон реш мешавад. мо дӯстони азиз ин суханҳоро бемақсад нагуфтем, зеро баъд аз чанд соли баромади филми мазкур, қаҳрамони марказии он Ли Ёнъе ё худ Тангем ба макони сабти он меравад. биед ӯро дар ин сафар ҳамроҳӣ мекунем ва мебинем ки чӣ гуна бархӯрде нишон медиҳад.
барои Лионье аз ҳавои ин ҷо нафас кашидан хеле роҳат дорад. Ҳунарпеша имрӯзҳо зуд аз ин макон дидан мекунад, аммо ин аввалин сафараш пас аз сабти филм мебошад. Табиист ки ашк гулӯгираш кардаву ҳар як макон ӯро ба хотироти гузашта мебарад. ин маконро хеле дӯст медорам ва ҳар гӯшааш бароям муқаддас аст. ана ин ҷо фикр мекунам барои шумо бегона нест. ҷоест ки қаҳрамони ман ва хонум Ханро туҳмат карда ба зиндон мепартоянд. Лионье мисле ки худро дар сабти филм тасаввур мекунад. ҳарчанд солҳо гузаштанд, аммо ӯ аз тангем дур шудан наметавонад. ҳар як ҳунарманди филм субҳгоҳӣ пеш аз оғози кор дар рисмони латафураҳои гуногун ранг мебаст, бо нияте ки кор бобарор ва серанг шавад. ана ин ҷо ошхона аст. мо ашёҳои онро гум накардаем, зеро ҳар яке моро нишона аз филм аст. 여기서 실제 음식도 직접 먹어보기도 하고 агар дар ёд дошта бошед, мо ин ҷо ҳамакаса барои супоридани имтиҳон тайёрӣ медидем. 제일 추억이 많은 장소라고 할 수가 있어요. Лионье аз қадам задан дар ин макон хаста намешавад, хусусан аз будан дар ошхона. ӯ ёд меорад ки чӣ тавр онҳо ин ҷоро бо муҳаббату ибодат ва умед баробари либосҳо ва ороишоти махсуси занона чизе дигаре ки диққат ва дили миллиардҳоро ба даст овардааст, ин мӯйҳои дарози гирди сар печонидаи қаҳрамонҳо хоса бонувони филм мебошад. аксари мардум донистан мехоҳанд ки оё онҳо воқеиянд ва ё сохта. албатта воқеӣ нестанд. барои ин бояд мӯйҳо то 1.5 метр дароз мебуданд, аммо чунин ку намешавад. 그런 것들 бо чунин мӯйҳои дароз мушкилиҳои зиёд доштем, аммо ин фарҳанги мост. 이쁜 배우들도 많이 나오는데 мусиқии сари филм таъсири зиёде мегузорад. ин аст ки аксар филмҳоро мусиқиҳояшон машҳур менамоянд ва ҳангоми шунидани ин ё он мусиқии филм мо дарҳол хати сӯжаи онро ба хотир меорем. вале то оне ки як суруд сароида мешавад ва як оҳанги хос мувофиқи хати сӯжат ҷур мегардад, чандин нафар шабонарӯзӣ заҳмат мекашанд. ҳоло дӯстони азиз, дар идомаи барнома шуморо бо тавлиди суруду оҳангҳои филми ҳунарии тангем ошно месозем. дар филм чандин суруду мусиқӣ садо дода шудааст ки ин офаридаи мазкурро ба мардум боз ҳам наздиктар намуданд. коргардон мехост оҳангҳо низ ҷузъе аз фарҳанг ва тамаддуни кӯриё бошанд. аз ин рӯ ба матни суруд ва маънии оҳанг таваҷҷӯҳи хоса медод. масалан, суруди онара бо забони қадимаи кӯриёи ҷанубӣ суруда шудааст. ин оҳанг дар асри 19 хеле маҳбубият дошт ва аввалан аз ҷониби як нафар сароида ва навохта мешуд, аммо бо талаботи замона имрӯз як оркестр сари он кор мекунад. ҳамин тавр агар атрофи мусиқиҳои филм ҳарф занем, соатҳо камӣ мекунад. танҳо ҳаминро илова кардани ҳастем ки коргардон онҳоро вобаста ба хати сӯжа ва замони таърихиашон интихоб ва истифода намудааст ки аз назари коршиносони соҳаи синамо хуб қабул шуданд. ҳоло барои болида гардидани табъатон порчаеро аз раванди навозиши оҳанги онара дар пешниҳоди гулдухтарони зебои кӯриёӣ манзур мегардонем.
акнун бармегардем сари саволе ки аксар ба он ҷавоб меҷӯянд. Оё тангем дар ҳақиқат ҳама намуди хӯрокҳоро худаш омода менамуд? албатта барои чунин лоиҳаи калон ошпазони касбӣ ва бо таҷриба даъват мешаванд, зеро касе кори эшонро аз худашон дида хубтар намедонад. чандин моҳ ба ҳунарпешаҳои филм мутахассисон яъне ошпазони ҳирфаӣ дарс мегуфтанд. ҳангоми дар навори калон нишон додани омодакунии хӯрок ҳатман ки аз ошпази касбӣ истифода менамуданд ва баъдан ҳангоми гузаштан ба навори умумии ҳунармандонро нишон медоданд. бо истифода аз ин усул мо гумон мекунем ки қаҳрамон худаш ин амалро иҷро менамояд, аммо ин ҷо таги коса нимкоса будааст. баъд аз як соли баромади филми мазкур шакли аниматсиони он пешниҳоди ҳаводорон гардонида шуд. равшантар дар идомаи барнома. Лучше уж лакомиться вкусностями. Тангем, я ее просила помочь. Где она пропадает? соли 2005 барои бинандаҳои хурдсол шакли аниматсионии филм дар таҳияи мултипликаторони куриё омода ва пешниҳод гардид ки воқеаҳо мувофиқи хатти сюжаи филм мураттаб шуданд. дар ин филми тасвирӣ қариб ҳама ҷузъиёт ва нозукиҳои қисса нишон дода шудааст. хоса фарҳанг ва расму русум ки дар зеҳни бинандаи хурдсол таъсири мусбат мегузоранд. ин филми тасвирӣ аз 2 фасл иборат буда ба 26 қисм ҷудо карда шудааст ки дар ҳамин банду бас ба ин қисса нуқта мегузорад. Должны быть благодарны. Попадись вы кому другому, точно попали бы за решетку. Простите, нам правда очень жаль. Убирайтесь. филм баъд аз баромад то ҳадде писанди омма хоса бинандаҳои куриё афтод ки тарзи духти либосҳои он ба муд ворид шуд ва дар намоишҳои бузурги либостароҳон бо муаррифии навъҳои беҳтарини онҳо иштирок менамуданд. инчунин садҳо бинанда леоньеро бо ҳамин либос дар саҳна рӯбарӯи худ дидан мехостанд. инҷо ҳунарпешаро барои супоридани ҷоизаи асосӣ даъват намуданд. ғайр аз ин филм соли 2005 сазовори ҷоизаи беҳтарин силсила филми хориҷӣ дар кинофестивали гонконг гардидааст. 친절한 금자씨 이영애 ин силсила филм бо номҳои гуногун тарҷума шудааст, аз ҷумла зебосанам тангем, бойгарӣ дар бори шоҳӣ ё худ марвориди дарбор. аммо дар ҳар ҳолат ин қимати инсонро ки ба марворид ташбеҳаш доданд гум намекунад. дар ҳама ҳолат дӯстони азиз, қадратон баланд ва дилҳоятон пур аз шодӣ бошад. То дидори дигар бо филми нав. хайр азизон.